дар тӯли солҳои соҳибистиқлолӣ дар кишварамон бо таваҷҷӯҳ ба ҷалби бонувон ба вазифаҳои роҳбарикунанда мақому манзалати онҳо дар ҷомеа боло рафта, имрӯзҳо ҳузури бонувон дар тамоми ҷабҳаҳо кору фаъолияташон бар аъло мушоҳида мешавад. дар арафаи ҷашни рӯзи модар дар сараюсати молияи вилояти хатлон чорабинии идона доир гардид, ки дар он фаъолони соҳа аз нақши бонувон дар рушду нумӯи кишвари соҳибистиқлоламон ёдовар гардида, иштироки занону духтарони лаёқатмандро дар вазифаҳои масъул аз натиҷаҳои татбиқи фармони президенти кишвар дар бораи баланд бардоштани мақоми зан дар ҷомеа арзёбӣ намуданд. ҳамчунин зикр гардид, ки ҳамасола санаи 8 март рӯзи модар ба фарорасии фасли баҳор, айёми бедории табиат ва наврӯзи хуҷастапай рост меояд, ки ин ҷашнҳои фараҳбахшро дар саросари кишварамон бо шукӯҳу шаҳомати хоса истиқбол менамоянд. дар воқеъ модар ин офарандаи башар ва сарчашмаи ҳаёт дар рӯи замин, тарбиятгари наслҳо ва меҳру муҳаббати инсоният ба ҳисоб меравад. маврид ба ёдоварист, ки имрӯз дар сараюсати молияи вилоят ва раёсатҳои он дар шаҳру ноҳияҳо даҳҳо нафар мутахассисони варзида аз ҳисоби бонувон кору фаъолият дошта, бо назардошти донишу таҷрибаи андӯхтаашон ба вазифаҳои роҳбарӣ пешбарӣ мешаванд. бо нишони қадрдонӣ аз саҳми фаъолзанон дар соҳаҳои гуногуни соҳаи молия, дар ин рӯз як зумра бонувони соҳибтаҷриба бо сипосномаи вазорати молия ва тӯҳфаҳои сараюсат сарфароз гардонида шуданд. чунин чорабинии тантанавӣ бахшида ба рӯзи модар дар ноҳияи вахш низ бо шукӯҳу шаҳомати хоса баргузор гардид. зимни суханронии табрикии масъулони мақомоти маҳаллӣ гуфта шуд, ки имрӯз шумораи бонувон дар соҳаҳои хоҷагии халқи ноҳия назаррас буда, аз ҷумла беш аз 100 нафар занону духтарони лаёқатманд дар вазифаҳои роҳбарикунанда фаъолият дошта, дар рушду нумӯи ҷомеа саҳми ниҳоят бузург гузошта истоданд. дар заминаи татбиқи сиёсати пешгирифтаи роҳбарияти олии мамлакат дар самти баланд бардоштани мақоми зан дар ҷомеа, нуфузу эътибори зан модар боло рафта, имрӯз соҳаеро наметавон бе ҳузури бонувон тасаввур кард. бо вуҷуди масъулиятҳои бузурги зан модар дар оила ва тарбияи фарзандон, ҷомеа дар симои бонувони даврони истиқлол омӯзгори соҳибэҳтиром, табиби ҳозиқу муҳандиси соҳибтаҷриба ва пешоҳангони дигар самтҳоро тасаввур менамояд. қобили қайд аст, ки дар ноҳияи вахш низ кам нестанд теъдоди бонувоне, ки дар марҳилаҳои бунёдкорию созандагии даврони истиқлоли давлатии Тоҷикистон нақши арзанда гузошта бошанд ва имрӯз ҳам дар ҳама ҷабҳаҳои зиндагӣ мавқеи шоисаи онҳо эҳсос мегардад. тавре зикр гардид, дар сатҳи давлатӣ ва бо тантанаву шукӯҳи хоса ҷашн гирифтани рӯзи модар нишонаи эътибору эҳтироми зиёди давлат ва ҳукумати кишвар нисбат ба модарону занон мебошад, зеро нақши бонувон дар ободии хонадон, тарбияву ташаккули зеҳнии фарзандон ва бедор намудани эҳсоси ватандӯстиву дигар хислатҳои ҳамидаи онҳо беназир мебошад. дар арафаи ҷашни рӯзи модар як гурӯҳ фаъолзанон, ки бо кору пайкори худ дар рушди соҳаҳои мухталифи ноҳияи вахш нақши муҳим гузошта истоданд, аз ҷониби мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ бо ифтихорномаву сипоснома ва тӯҳфаҳо сарфароз гардонида шуданд. воқеан ҳам қалби муҳаббатпарвари модар аст, ки ба рӯҳафтодаву дилшикастагон умед ба ҳар кадоми мо боли парвоз ва нерӯи зиндагӣ мебахшад. барномаи рангини фарҳангӣ, ки аз тараннум, ситоиш ва заҳмату меҳри безаволи модар иборат буд, ба чорабинии имрӯза шукӯҳу таровати дигар бахшид. чунин чорабиниҳои идонаи фарҳангӣ бахшида ба рӯзи модар дар тамоми иdoраву муассисаҳои ноҳияи вахш дар сатҳи баланд бароҳ монда шуд, ки ин аз ҳисси эҳтироми беназири ҷомеа нисбат ба хизматҳои бузургу рисолати муқаддаси модарон ва мақому манзалати зан модар гувоҳӣ медиҳад. худойдоди раҷаб, искандари саид барои барномаи ахбор.